боиси ифтихору сарфарозист ки паёмҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо вижагии ҳарсола ироа мегарданд ва ҳамчуноне ки гуфтем вижагии нахустину муқаддамотии пешвои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар он аст ки бо шукргузорӣ аз соҳибистиқлолӣ ватани беҳиштосоямон вобаста ба соли таърихӣ будани соли 2025 муҳтарам пешвои муаззами миллат иброз доштанд ва таърихӣ будани соли 2025ро барои мардуми тоҷик иброз доштанд ки дар ин сол Тоҷикистони шукуфои мо, Тоҷикистони офтобрӯяи мо, Тоҷикистони беҳиштосои мо мизбони як чорабинии муҳими сатҳи байналмилалӣ гардид ва боиси ифтихор аст ки Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари ташаббускор, ҳамчун кишвари пешоҳанг шинохта шудааст ва далели раднопазири ин гуфтаҳо ҳамин аст ки фақат дар соли 2025 се пешниҳодоти кишвари Тоҷикистон бо роҳнамоиву ибтикороти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид қатнома қабул гардид ва ин ҳам дар воқеан ҳам паёми имсолаи пешвои миллат паём аст, навид аст, пайк аст аз шукуфоӣ